ба ҳамаи онҳое ки ин соат моро тамошо доранд як олам салом. Умедворам ки ҳама корҳоятон ба ҷо асту муҳим аз ҳама танатон солим. Агар дар бораи чӣ гуна барҳам хӯрдани Суперлига, тамдиди шартномаи Месси ва ҷанҷоли Куману Мингеса донистан бихоҳед, дур наравед ва мо ин ҳамаро барои шумо қисса мекунем. Ва бисёриҳо хоҳиш карданд ки дар ҳар як видеои мо савол дар бораи Барселона бошад ва мо инро ба инобат гирифта барои шумо бародарони азиз савол тайёр кардем. Дар комментария нависед дар ҳаёти Барселона чанд футболбоз соҳиби туби тиллоӣ шудааст. Мо бошад мегузарем ба хабарҳо. Чӣ хеле ки медонед, агар Барселона дар ҳамаи бозиҳои боқимондаи худ дар Ла Лига ғолиб барояд, то бешубҳа қаҳрамони Испания мешавад. Аммо барои ғолиб баромадан дар ҳамаи бозиҳо бояд худро бо дастаҳои пурқуввати Испания нишон дод ки яке аз онҳо Виллареал мебошад. Либосзардон дар рақобат бо Барселона фаворит ҳисоб намехӯранд, аммо онҳо дар майдони худ бо дилхо рақиб бозии хуб нишон медиҳанд, ҳатто агар ин рақиб Барселона бошад. Дастаи каталонӣ набояд дар ин бозӣ хол аз даст диҳад, вагарна аз пойгаи чемпионӣ ақиб мемонад. Дӯстони мо аз XB дар ин рақобат коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд, аммо ман дар он ставкаи монам ки ҳар дуи дастаҳо гол мезанам бо коэффициенти 1,63. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед. Ана онҳоеро ки ҳоло дар XB регистратсия накарданд, бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. Баъд аз оне ки Роналд Куман дар бозӣ бо Хетафе Оскар Мингесаро бо як тунди ва қаҳру ғазаб аз майдон гирифта дасти ӯро нафишурд, бисёриҳо ӯро мавриди интиқод қарор доданд. Ба ҳамин тартиб журналист Хосеп Капдевил мисли қабеҳияти Куман бо қабеҳият амали ӯро нисбати як футболбози ҷавон маҳкум кардааст. Ӯ аз ҷумла гуфтааст ки аҷиб ин аст ки Куман иштибоҳҳои Лангле ва Араухоро надида ба ҳуҷум ҳамроҳ шудани Мингесаро хато шуморидааст. Ӯ дар идома менависад ки инҷо гап сари дигар чиз аст. Барои мисол Куман нисбати Рики Пуш низ чунин амалро раво мебинад. Пуче ки дар бозӣ бо Алавес 90 дақиқаро дар майдон гузаронид, дар 12 бозии баъдӣ барояш ҳамагӣ 38 дақиқаи бозӣ муҳайё шудаасту бас. Дар бозии финалӣ ҷоми Испания бошад, умуман дар рӯйхат пайдо нашуд. Мушкилии Пуш дар он аст ки ӯ ба Педри рақобат карда наметавонад ва нигоҳ накарда ба натиҷаҳои хелопас. Педри дар майдон асту аз Пуш бо сифр вақти бозӣ дар майдон боз талаби гол доранд, навиштааст журналист. Акнун дигар бора биёед сари мавзӯи дох. Ба назар чунин мерасад ки дар ростои муноқиша бо Мингеса Куман кам дурӯғ мегӯяд. Охир ӯ дар ҳақиқат Мингесаро бо ҷанҷол аз майдон гирифт ва зиёда аз ин дасти ӯро нафишурд. Баъди оне ки ба қавли хунук шуд, фаҳмид ки ин корро бояд намекард. Нафарони дохилии клуб мегӯянд ки Месси ҳам аз ин рафтори Куман ғазаболуд шуда, дар утоқи либосиваскунӣ ӯ як нигоҳи теғдор кардааст. Нигоҳи Лео ба чӣ мемонад худатон медонед. Дар ҳамин бастагӣ Мингеса намехоҳад ки ин қазия дар васоитҳои ахбори омма сари забонӣ шавад, зеро чӣ гунаи расонаҳо менависанд баъди бозии Куман ва Мингеса суҳбат доштанд ва ин мушкилӣ рафт шудааст. Ёддост мешавем ки дар дақиқаи 74-ум бозӣ бо Хетафе, ҳангоме ки Оскар Мингеса ба як ҳуҷуми даста ҳамроҳ шуд, Куман бо лафзи қабеҳ ӯро сарзаниш карда, оҷилан ӯро ба умтитӣ иваз намуд. Албатта Мингесаро ҳамчун як бачаи ҷавон фаҳмидан мумкин аст ки чаро идомаи ҷанҷолро намехоҳад. Охир ҳозир ӯ бояд дар бораи чизҳои дигар фикр кунад, масалан дар бораи футбол. Аммо Куман ҳам бояд бидонад ки ҳоло вақти ҷанҷол кардан нест, яъне гуфти бобои ғулом мурдаро монда тутхӯрӣ кардан аблаҳист. То охири чемпионат чанд даври дигар мондааст ва ҳама ҳушу ҳоят бояд ба анҷоми бомуваффақонаи он равона бошад. Охир дар пеш Виллареал ва Атлетико истоданд ки инҷо метавон имтиёз аз даст дод. Ба ин ҳам имсол дар ҳамин Барселона он қадар ҷангу даъво зиёд буд ки ҳафт пушти Куману Лапортаро басандагӣ мекунад ва ҳаминаш намерасид ки Куман бо Мингеса ҷанҷол кунад. Дар арафаи бозии навбатии Роналд Куман атрофи баъзан аз масоили ҷойдошти суҳбат орустааст ки муҳтавои онро манзуратон мекунем. Аз ҷумла ӯ дар мавзӯи чемпионӣ гуфтааст ки ҳар сеи дастаҳоам шанси чемпионшавӣ доранд ва ман фикр наметавонам ки мон аз онҳо пурқувваттар бошем ва инҷо муҳорибат то охир идома хоҳад кард. Ҳар сеи дастаҳоро бозиҳои мушкил дар пешанд. Вобаста ба ояндаи Месси Куман гуфтааст ки агар ман бо ӯ дар ин бора суҳбат мекардам, ба шумо намегуфтам. Қарори лозимаро худаш қабул мекунад. Ман як бори дигар мегӯям ки ӯ барои мо хело зарур аст. Дирӯз дар бозӣ бо Хетафе нақши калидиро бозид. Боварӣ дорем ки ӯ дар даста мемонад. Дар бастагӣ ба мавзӯи муноқиша бо Мингеса Куман гуфт ки ӯ ҷароҳат бардошт ва ман инро намедонистам ки ӯ бозӣ кардан метавонад ё ин ки не. Ман бояд зуд қарор қабул мекардам. Шояд ман аз ҳад зиёд ба эҳсосот дода шудам. Барои он ки мо дар хатти дифоъ диққатро аз даст медодем. Ман ӯро барои он иваз накардам ки ба ӯ қаҳр доштам, балки барои он ки ба умтитӣ вақти зиёди бозӣ диҳем. Ӯ ба ин сазо
сазовор аст. Мингеса хеле мавсими хуб мегузаронад. Ман бо ӯ баъди анҷоми бозӣ суҳбат кардам. Ягон мушкилӣ миёни мо нест. Росте дар суҳбати Куман ду нуқтаро пайдо кардан мумкин аст. Якум ин ки ӯ инҷо кам аз забони дипломатия кор гирифта ба оҳистагӣ аз чемпионӣ суҳбат мекунад. Зеро айни замон баёнияҳои болохонадор лозим нест. Зеро дар охир метавонад дардисар шавад. Оид ба Месси бошад, фикр дорам ӯ хело оҳистакор аст. Ин ҳамон вазъияте аст ки як ҳаракати ноҷо метавонад ҳамаро барбод диҳад ва Куман инро хуб медонад. Аз сӯи дигар рафтану мондани Месси қариб ки аз Куман ягон вобастагӣ надорад. Гуфти он гапҳо худо гӯяд ки худаш монад. Бо эҳтимоли зиёд ӯ фаҳмид ки нисбати Мингеса кори хуб накард ва оҷилон бо ӯ суҳбат кард. Шояд оҳистакан узр ҳам пурсида бошад, аммо ба ҳар ҳол ин сирро дигар касе нафаҳмида бошад. Ин сирри Барселона аст ва мегӯянд саркафат зери тоқӣ. Бигзор сари кафидаи Куман зери тоқии Барселона бимонад. охир Барселонаро мебояд аз ин дида масъалаҳои бузургтареро ҳал кунад. Маълум шуд ки ҳама корҳоро президенти тозаинтихоби Барса Жоан Лапорта ба қавле ҷазир карда будааст. Лапорта ҳамроҳ бо президенти Ла Лига Хавиер Тебас якҷоя хӯроки шом хӯрданд ва аснои суҳбат Лапорта гуфтааст ки Барселона ва чанд клуби дигар ризоияти худро барои шомил шудан ба Суперлига доданд ва то охири ҳафта барои андеша муҳлат доранд. Бо шунидани ин гап дигар аз гулӯи Тебас чизе нагузашт ва ӯ баробарияти клубҳои ҳанӯз шомил нашуда ба Суперлига ва аз ҳама муҳим ба роҳбари УЕФА Александр Чеферин тамос гирифта дар Аврупо қиёматро барпо кард. Баъд чӣ шуд дигар ҳама медонем. Чеферин ба Инфантино ва Инфантино ба роҳбарияти клубҳо, роҳбарони ҳатто давлатҳо аз ҷумла Борис Ҷонсон сарвазири Англия тамос гирифта гуфти он гапҳо масъаларо кундалак мондан ки дар натиҷа аввал дастҳои англис ва баъдан баъзан аз дастҳои дигар гуфти васияи ҷураи ман задни ход заданд. Ман ростӣ ба ин қадар лақӣ будани Лапорта боварӣ надоштам, аммо шояд хуб кард ки гуфт, вагарна то имрӯза барои Суперлига менавиштем. Аммо барои Барселона ҳанӯз ин қисса ба анҷом нарасидааст. Чӣ хеле ки медонем, ҳанӯз дастҳои Барселона, Реал, Ювентус ва Милан расман аз Суперлига даст накашидаанд. Александр Чеферин гуфтааст ки дар ин сурат ин чоргуна дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ширкат намекунанд. Аслан маълум аст ки чаро ин квартет ҳанӯзам ин Суперлигаи сабилиро бо дандон қапиданд. Гап сари ин ки сармоягузорони он президенти клуби Реал Флорентино Перес ва клуби Ювентус Анелия мебошанд. Барселона ва Ювентус ки дар ҳолати начандон хуби молӣ қарор доранд, мехоҳанд аз узвият дар ин лига манфиати молӣ бинанд. Чунончи маълум, дар сурати роҳандозӣ мешудани он аъзои Суперлига аз 89 то 103 миллион кӯмаки молӣ мегирифтанд. гуфти бачаҳои гузари мо, ана гап дар куҷо будааст? Дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаи доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати Азия Маркет мебошад. Ана ин трибулус 3 дар 1 барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои хунукзадагӣ барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд ва ҳамчунин дар ин қутӣ спрей барои дароз кардани ҳамхӯбагӣ аст. Инаш бошад крем френк барои дароз кардани ҳамхӯбагӣ, капсулаҳои самиёвон барои фарбешавӣ, ҳамчунин барои харобшавӣ низ дору дар ширкати Азия Маркет ҳаст. равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои ришу мӯи сар барорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати Азия Маркет дастрас карда метавонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада аз доруҳои Азия Маркет харидорӣ кунед ва агар ки 10% скидка хоҳед, пас ба сайфаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани доруҳо промокоди Гаирфро истифода барен. ссылкаи сайфаи Азия Маркет дар описанияи ин видео. Барселона барои Месси шартномаи навро бо шакли 2+1-ро пешниҳод дорад. айни ҳол Барселона имкони дар як сол пардохт намудани 75 миллион евроро ба Месси ҳамчун маош надорад. Барои ҳамин чунин шартномаи дарозмуддатро пешниҳод мекунад ки имкони пардохти ин маблағ пайдо шавад. нигоҳ накарда ба оне ки падар ва он замон агенти Месси Хорхе Месси дар Каталония қарор дорад, аммо ҳанӯз ҳам замони оғози гуфтушунидҳо маълум нест. расонаҳои испанӣ менависанд ки Хорхе Месси маҳз барои анҷом додани гуфтушунид барои идомаи шартномаи писараш ба Испания омадааст. дар ҳамин ҳол Жоан Лапорта ҳамаи усулҳоро барои нигаҳдошти Месси дар Барселона ба кор мебарад ки асосии онҳо ин ба даста овардани топ бозингарон мебошанд. Лапорта дар вақти вохирӣ бо Месси ин ваъдаро ба ӯ кардааст. дар шорт-листи Барселона Неймар ва Холланд аз бозингароне мебошанд ки Лапорта ба даста оварданист. бо ин восита ӯ Мессиро бовар кунуданист ки Барселона бо грандҳои футболи Аврупо рақобатпазир буда метавонад. ҳатто овардани Серхио Агуэро 32 сола маҳз ба ҳамин хотир аст.
чунончи борҳо гуфтем, Серхио Валио дӯстони кӯҳнанд ва будани Серхио дар даста ба Месси таъсири мусбӣ мерасонад. Яъне ҳамаи чиз барои нигоҳдошти Месси. Шиёр яктост ва онро бояд дар амал татбиқ кард. Ба назарам ҳамин Лапортаи бечора шаби дароз лео хоб мебунаду Хорхе ё Неймару Холланд. Офаринаш. Боз шумо мегӯяд ки мо проблема дорем. Бовар кунед, проблемаи мо шумо дар пеши проблемаи ин мардак ба чизе намеарзад. Охир шумо тасаввур кунед ки Холланду Неймар ба Барса наоянду, Месси ду по дар як муза тарки Каталония кунад. Ана баъд гуфти он гапо қиёмат сар мешавад. Бораи имрӯз тамом. Нависед ки дар қатори Мингеса шумо ҳам Куманро бахшидед ё ин ки не, ё нависед ки ба мондани Месси боварӣ доред ва ҳам оё боварӣ доред ки Жоан Лапорта яке аз барҳамдиҳандагони асосии Суперлига мебошад. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.